ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Саудо ТВ, мардуми дурай ватан. Имрӯз рӯзи 4 апрели соли 2025, рӯзи Саиди ҷамъа муборак ба ҳамаи шумо. худованд сарбаланду хонобод бошед. навор кардем баҳри шумо 10 дона хонаи фурӯшӣ. шумо дар канали Саудо ТВ ҳастен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. агар шумо дорои замин, мошин, хона, квартираи фурӯшӣ бошед, дар WhatsApp суратҳоша ҳамроҳи маълумотош видео шурӯъ кунед. наворҳои баъдина дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш мекунем. дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем бачаҳо азиз. имрӯза наворда 10 дона хона, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ аз якчанд гӯшаву канори Тоҷикистон навор кардем, ки баъри шумо пешниҳод мекунем навора то охир тамошо кунед. кадом хонае ки маъқултон мешава, ҳамроҳи соҳибмулк занг бизанед, масъя кунед. ана ки навори мада якта лайк монена дар ҳамин канали Саудо ТВ подписатсия кунед. навора сар мекунам то охир хушрӯ карда адресро гӯш кунед. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метавем, ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Тоҷикистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Тоҷикистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Тоҷикистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем. 50 000 сомонӣ. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. ана боз хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд, ки дорои 5 комната ва 4 сотих замин. ина трассаи калон, ана дарвозаи калон. бисмиллоҳи раҳмони раҳим дохил ба хона мешем. тамошо кунед. ҳамин Саудо ТВ да бовар карда ҳар як хонаҳои роҳӣ мекунанд. ҳар як хонаҳои роҳӣ мекунанд. иншоалло ино савдо мешаванд. подписчикомонам иншоалло хеле ҳастай. мақсад тамошобиномонам хеле ҳастанд. хона дар маркази қалъаи Ҳисор да қарор дора мега. чӣ хел мебинед ҳамин ҳолат коробка кардагӣ. ина хона якм, обши 5 хона, 4 сотиха, ҳавлӣ дар марказай. хонаҳо коробка бо хишти пухта бардоштагӣ. ҳамин хел кардагӣ касе мехара бо нархи арзонакак. хоб назди масҷиди Моҳиён боз камтар арзон мешавад. савдо дар пеши хона. ина марамад 231 000 сомонӣ нархиш. касе мехара аз номи канали мо гап занам бачаҳо азиз. лайкҳо рамонен, ранги ҳам якҳо хонаҳотона видеонавор карда роҳӣ кунед. хушрӯъ карда наворҳои баъдина дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram рекламаш мекунем. ҳамин ҳаракат мекунем, ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда битем. навори пагоҳина худо хоҳад навори мошино мешава. ирӯз хонаҳоро мондем. 2 рӯз хона, 1 рӯз мошино навор карда мешава. хулас чӣ хеле ки мебинен 4 тараф маҳкам дарвоза часпондагӣ, 4 сотихаи хушроҳакак. марамад боз маълумоти бештарша аз акамон WhatsApp шуна бигирем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. ана хона тамошо кунед бачаҳо азиз. боз хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд, ки дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Ленинград. 7 сотих замин, 2 дар хона. и хели нарх фикр мекунем, ки якм бор мешава. видео камтар дароз буд, ускорид кардем, ки мақсад ҳамо пашти 5 минут буд. камтарук давондемаш 2.5 минут кардем. тамошо кунед. нишонтон метавем хушрӯъ карда бинед. баня, аловхона, об, свет ҳастай, мактаб, масҷид ҳастай, мағозаҳо наздикай, ҳуҷҷатҳошам ҳастай. хона ҳамин ҳолат барои зиндагӣ кардан тайёракай. касе мегирад даромада зиндагиро мекунад бачаҳо азиз. ина марамад бо нархи 185 000 сомонӣ. бача дар 185 000 сом ҳамин хонаро метавонед бихаред. ҳамин ки занг задем бигӯед, ки ман номерота аз канали Саудо ТВ гирифтам.
дута рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран калон карда мондагай. ҳозир занг бизанен, боз маълумоти бештарша аз ака бигирен. маъқул шава агар бирен ҳуҷҷатгузорӣ кунен, бирен бихаренш бачаи азиз. лайкҳоро ба хотири меҳнатҳои Сауду ТВ монен. чӣ молу маҳсул бошад дар WhatsApp дар аввал дар охир мондагием рӯй кунен, ё ин ки худмонро видеонавори фасонаш мекунем. барои нафарое ки навораи моро ба хотири хонахарид тамошо мекунанд, навори фасон карда рекламагузорӣ мекунем. 185 ҳафтсотих дудархона, ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, деҳаи Ленинград да қарор дорад. маълумоти пурраша аз ака бигирен. баъдан дӯстон, ҳамин хонаҳое ки навор мекунем арзанда ба нархошон ҳастанд ё ин ки нестанд, ҳатман ва ҳатман фикротона дар ҳамун комментария нависонда бимонем бачаи азиз. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки бо як дона сурат қабул кардем. ҳамин домда қарор дорад азиз. доми 4 этажа, квартираҳои фурӯшӣ мақсад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино дар Гипразем қарор доранд. хоб дом мега 4 этаж, як хонагаи 33 квадраташ 240 000. як хонагаи 30 квадраташ бошад 230 000. боз савдо мешаванд. барои маълумоти пурра рақамҳои дастии WhatsApp-шона мегзорем, занг бизанен. иҷозати ремонт ҳаст. документошон 100%, ремонтошон коробка, каси мехара марамат. ҳозир занг бизанен, боз маълумоти бештарша аз соҳибмулк бигирем. бародари азиз, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. ана боз квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки духонага дорои 45 метри квадратӣ. квартира дар Душанбе, Зарнисорда қарор дорад. 5 этаж, доми 21 этажа дар 5 этаж, ду ҳуҷраи 45 метри квадрата. хоб ба доллар 31800 доллар рақамҳои WhatsApp-ша мегзорем. кадомида маъқулай занг зана. документо ҳастай ремонт замонавӣ, доми бек сабурай. хоб дар ҳами доми 21 этажа 5 этажа қарор дорад. пеши таксиёи Регари Ҳисурда. нарх 350 000 сомонӣ. дар 350 000 сомон ҳамин хонаро метавонед дӯстон зангават карда бихаренаш. ремонт хушроҳакак барои зиндагӣ тапа тайёрай марамат. боз маълумот бештарша аз акамон бигирем. мегзарем ба шашумин ҳавлии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Бохтар 2 сотих замин, 2 дар хона бо нархи дастрас. тамошо кунен, нишонтон метиҳем. хоб ана 2 сотиха духонага аз бозори Ҳоҷи Шариф 4 километр болотар қарор дорад. ба доллар 18100 доллар бо савдо мешавад. документо 100%, ремонт замонавӣ, обсветш 24 соат ҳастай. ҷош ҷои беҳтаринай, нархаш 200 000 сомонияй. дар 200 000 сомон савдош мекунанд. фикр мекунем ки мақсад ҷои беҳтарин аз бозори Ҳоҷи Шариф ки дар бозори марказай 4 километр болотарай дӯстон. таксиё 2 сомон 3 сомонда иншоалло ба хонара мерава. маълумоти пурра занг занен. мегзарем ба ҳафтумин фурӯши либосҳо. ҳамин Сауду ТВ да гарайни бовар мекунанда. фурӯши либоса ва пойафзолҳо бо арзиши 150 000 сомон ҳамашон. нигоҳ кунен. маълумоти пурраша акада занг мезанен, боз мегиренша. нархшон 150 000 обши ҳисоб кардиян. хутон бо фикр кунен, занг занен. ноҳияи Калхозобод, WhatsApp-шон
ахираш 3240. ҳозир занг бизанен, маъқул боша, барем бигирен бача азиз. мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки духонага квартира дорои 64 метри квадратӣ, доми 14 этаж дар 11 этаж қарор дорад. шаҳри Душанбе, Гипразем, военни Городок. нархшон нархи дастрас. документ дора, ремонт замонавиай. ба доллар 56300 доллар, ба сумми тоҷикӣ 620000 сомонӣ. духонаи калонай, ремонти хушроакаг, 11 этаж, доми 14 этаж, Гипразем, военни Городок будааст. маълумоти пурраша метавонен ҳамроҳи соҳибмулк занг бизанен. алиш мешава намешава, кредит мета наметан, оё ба чизи чораш савдо мешава ё ки бе чизи чораш савдо мешава. хулас оиди ин масъалаам акақати чахчах кунед. рақамҳои ватсапшон 4044. ҳозир занг бизанен, бигӯен аз канали Саудо ТВ номеротона гирифтам. бовар мекунед дӯстон, ҳар рӯза набора мо 2 соат, 2.5, ҳатто 3 соат вақт сарф карда навор мекунем. вой бар ҳоли нафарое ки ҳамин як дона лайки вақта намегира, ҳамун лайка намемонам. медонам ҳамин овозҳои моро мешнавена. мақсад нафарое ки хоҳиши пабратски дастгирӣ кардан дорен, ҳамин лайкҳои шумо ин дастгирӣ мисол 100% баҳри мо ҳай бача азиз. лайкҳои шумо иншоалло аввалаш худованд баъд навораи моро боло мебардора ва хонаҳо соҳибои худша меёбад бача азиз. подписатсия кунен бикунен, накунен иш барои фоидаи худтон аст. чунки мо дар хонаҳои арзон рой мекунанд. агар ки подписатсия кунем, ман навор мекунам, шумода смс автоматӣ мерава ва тамошо карда лайк мемонен, хонара мехарем бача азиз. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Душанбе, поёни корвон, наздикии мошинбозор дар қарор дорад. 1 сотиқ будааст, 3 комната будааст. ҳамин ҳолат поёни корвон, наздикии мошинбозори Душанбе. нархшам зурай. хоб хона падабои тайёрай, обсвети доимӣ дора. ҳамин ҳолат 245000 сомонӣ мега. дар 245000 сомон ҳамин хонара метавонед бихарен. дар ватсапшон 0679 ватсапи соҳибмулкае ки метавонед прямои баромада занговат ка барем бихаренаш. комментарияда нависонед аз куҷо то чанд сомона кадом территория хона навор кунем. нависен, худо хоҳад навори баъдна аз рӯи комментария шумо ҳаракат мекунем ки хонаҳои хоси шуморо навор кунем. мегзарем ба 10-мин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дорои 3 комната, масоҳати 6 сотиқ замин, шаҳри Душанбе. боз як хонаи дигар дар шаҳри ваҳдат будааст бача азиз. ҷамоати шаҳраки Нумонрозиқ, маҳаллаи Наврӯз, 6 сотиқ замин, 3 дархона, ремонтош қатъӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. маҳаллаи Нумон Розиқ, шаҳри Ваҳдат, 350000 сомониш мега. хона ҳамин ҳолат фурӯхта мешавад. касоне ки мехаред, маҳрамаи худотон занг зан, маълумоти бештарша аз соҳибмулк бигиред мадир азиз. навори пагоҳина навори мошинҳои фурӯшӣ мешавад. мақсад касоне ки мошинхар ҳастен дағши тамошо кунем. баъд мегзарем ба 11-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яккомната квартира дар 9 этаж, 44 метри квадратӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, доми тайёр. хоб 9 ошёна, як ҳуҷрагай 44 квадрата, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона алоҳида, шкатур, стяжка, монтаж кардагӣ, отопление дора, иҷозати ремонт ҳастае. адресош пеши таксиёи Регар.
доми 18 ошёна дар 9 ошёна қарор дорад. Супермаркет астай срочна фурӯшӣ 365 000 сомонӣ. касе мехара боз муомила дорам. дӯстон азиз, навори мо тамом шид. чизе буд, чизе хоҳиш кардем, чизе рӯӣ кардан, ҳамаша наворатон кардем. далши боз наворотона рӯӣ кунен, рекламагузорӣ кунем. фақат як дона лайқати моро хурсанд кунен, подписатсия кунен. касе то охир тамошо кард нависонад ки мо то охир тамошо кунем. зинда бошен. раванд ба ҳаматон.